Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали Ибрагимов. Навори нав аз мошинбозори шаҳри Душанбе тамошо кунед. Обуна шуданро фаромӯш накунед. Opel Sedan 97 сол, авиамотор 1.6, газ бензина, ҳуҷҷатош 1 сола, 5 моҳ тонировка. Ходовой моторш бо 70% аст. Моторш соза, ходовойш камтар кор дорад, электро. Механика, кондитсионер надора бачо. 300 ҳазор пробег, люк дора. Люк аст. Расходиш чанд та? Проверкаш накардам. Расход чанд намедона. Чанд сум? Чанд сум? Мешидагиш 30,000. 30,000 мешидагиш. Номеро чанд? 985 985 39 39 14 14 14 14. Чанда яка? 30 та мешидагиш. 30,000 мешидагиш. Леганзе бачо 97 сола, авиа моторш 1.8, газу бензина, 2 моҳ ҳуҷҷат дора. Тонировкаш чанд қай? То декабра тонировка. Ходовой моторш чӣ хела? Ходовой мотор соз, кожаный салон. Расходиш чанд қай? 80 85 та 10 та газ қатим мегарда бачо. Дарош обшивак карга, 4 электро дора. 253 ҳазор пробег, кондитсионер дора, кор намекуна, коробкаш механика, люк надора. Ин хела бачо, кожаный. Алиш мешава? Алиш мешава. Чанд сум меги? 23 ҳазор нархш. Боз савдо мешавад. Номерои телефон 939 63 10 20. Состояниш хуб ай бачо. Рангиш сфет. Дискош бази баҳо. Ваз 21 14 бачо, 2014 сола. Объем моторш 1.7, бензини холӣ, растамошка надора. Растамошкаш чанд сума? 5000 растамошка ин мошина. Ходовой моторш соза? Расходш чи? 6 литр расход. Ходовой мотор соз, 2 электро дора. Пробег шадиме 92 ҳазор пробег дора бачо. Обогрев сиденья ҳам аст. Чанд сум ака? 35 ҳазор бо савдо мешавад. Растамошка мекунӣ дурништа? Бе растамошка 35 ҳазор. Номеро чанд а? Номеро 901 5 0 8. Opel Sedan 96 сол, авиа мотор 1.6 простой, газу бензин, ҳуҷҷатҳои 1 сола, ходовой мотор созай. Алиш меша мошин ягон мошини дигар қатӣ. Чанд та расход ака? Расходш газ қатӣ чанд та мегардад? 100 та мегардад, 10 литр. 100 та мегардад, 10 литр газ қатӣ. Дарош простой, кондитсионер надора бачо. Коробкаш механика, 300 ҳазор пробег. Люкам надора. Чанд сум? Чанд сум меги ака? 27500 нархш. Номеро чанд? Номераш 81. Номерои телефон. 985 985 78 78 36 46 36 46. Мо зада, ягон ҷур задагӣ надорад. Задагӣ надорад, мега соҳибаш. Лубои устода нишонаш. Задагӣ надорад. Дискои рамашка балонаш дар ҳолати миёна. Зафира бачаҳо, Опел 2006 сол, объем мотор 1.8 16, газу бензина, ҳуҷҷатҳо як сола. Ходовой мотор, ходовой мотор созай. Расходиш чӣ хела? Не, чандта мақсад газ қатӣ? 96 та мегардад, 10 та газ қатӣ. Алиш мешава? Электро. Алишам меша, Астраҷи қатӣ мега. 255 ҳазор пробег дора, мультирулай, коробка механика, кондитсионер, хай, климат контролай, борт компьютер. Люк надора. Чанд сум? Гарчи кондитсионер кор мекунад 60 ҳазор нарх. Номерот? Номер телефон 918 918 99 54 54 12. 96 сол Некси бачо, объем моторш 1.6 Астраҷи задагия, газу бензина, ҳуҷҷаташ як моҳи дига. Ходовой мотор созай мега, чор электро. Вишки ку пул қадидаси замок. Уй намешавад. И чандтар аз худа? 120 мегарда, 10 та газ қатӣ, 181 ҳазор пробег, кондитсионер кор мекуна мега, коробка механик. Пешиш як класс задагӣ будааст, камин кожаный салона. Кафидагӣ надора мега. Гарант шате. Чанд сум мега ака? Чанд сум? 20 ҳазор бо савдо мешавад. Номеро чанд телефон? Мотор Астраҷи, пол ина ҷи. Номеро та гап за ака? 919 01 01 47 01 01 47. Краскаш родной мега. Чор балонш дар ҳолати миёна. 010 бачо, 2005 сола, объем моторш 1.5 ая гуфти? 1.5 газ бензин, як сола ҳуҷҷат. Ходовой моторш соз? Ходовой мотор соз. Чанд та расходай? 10 литр газ, 10 литр газ бачо. 138 ҳазор пробег дора. Д электро. Алиш меша агу мошин хати? Чанд сум мегӣ? Алиш намешава? 16 ҳазор нархш. Номеро чанда? 901 08 08 70 75. Чор балонаш дар ҳолати миёна. Металлик. Кам дар тапуш яминун. 97 сол Караван бачо, 1.6 простой, газ дора шеф, газу бензин. Ҳуҷҷат чанд ха? 5 моҳ ҳуҷҷат дора. И ходовой моторш, ходовой мотор созай мега, дарош простоя. 46 000 пробег, кондитсионер надора, коробкаш механикай, юк аста. Чанд сум меги, ака? 26 та. Бо арзон мешава, барои мақсад кадоми лоиш камай. Номеро чанда? 002. 002. 4 3. 4 3. 57. 57. Расход чанда медонӣ? Мошина газ қати 80, 85 та газ қати мегарда. Алиш мешава, хаҷбек қати алиш мешида.